ҳама илоҷаш ёфт мешаву бас як калиди аҷала пул ҳал карда наметавонад. лекин дӯстони азизам, донем ки одамизод бо пул агар пулдор боша саати тиллоӣ харида метавонад, лекин вақта харида наметавонад, ки аҳма чизҳои олам чӣ қимат мебоша? вақт. аброин дӯстон ва азизон донистан дакор ки ҳаёт одам бояд ба сар барад, туғри зиндагонӣ карданаш дакор ки мақсад коре карда вақт ёвад. чӣ хеле ки як одами доно ба писараш омада мегӯяд ки ҷони дадеш, агар пул дошта бошӣ саати тиллоӣ харида метавонӣ, вақта харида наметавонӣ. агар пул дошта бошӣ кӯрпу бистарои болиштои қуб харида метавонию, валеки хоба харида наметавонӣ. агар пул дошта бошӣ хона ҳавлиҳои васиху хушрӯю аркаҳои подшоҳон харида метавонӣ, валекин дар он хона шломбайта харида наметавонӣ. валекин одамизод агар арӯи шариати туротину зиндагонӣ карда, шаботу муиду иду айёма нигоҳ дошта, дона ки ба ҳар як кори дунё вақту саъда кор. одамизод кор мекуна барои зиндагонӣ, мисвои калон. одамизод пагоҳӣ ба кор меро, мисвои калон. намозгирӣ ҷои лозим омад меро, таво али хабраха. валекин донистанаш дакор ки дӯстони азизам, агар барои шломбайти худаш кор набара, ба ҳамин агар вақт сарф накуна, дӯстони азиз, на хоба харида метавонаю, на дардисараша кам карда метавонад. лекин одами доное ки арӯи шариати туротинаша кор мекуна, медоне ки одамизод бо сухан ра меро. медоне ки агар сухани негӯя ба занаш, ё ки зан сухани неку хушрӯй мулоҳим ба шавараш гӯя, агар атмосфери хона диге хел мешавад. ана дар он вақт ба дӯстони азизам, ҳам хона ҳавлии калон ба арзонӣ мешавад одамизод, ҳам хоби хушрӯӣ ба арзонӣ мешавад одамизод, ҳам вақт меёбад барои худашу зану фарзандонаш. худо ба шукр ки мо фарзанди исроил ном дорем. дамо худо шабота доде ки арӯи шариати туро ба рӯзи шабот мошин сор шуда мумкин нест, даҳро рафта мумкин нест, сайёҳат рафта мумкин нест, бо телефон гап задан мумкин нест, телевизор дидан мумкин нест. чӣ кор кунем? худо мегӯяд ки ман ба ту вақти саати хушрӯе додам ки бо аҳлу байти худ, бо зану фарзандонат нишаста ҳамсӯҳбат шав. меру муҳаббата наздик зиёд кун, дила ба дил наздик кун. ана дар он вақт дӯстони азиз, агар ҳаёт хушу зебо боша байни зану шавҳар, дӯстони азизам, дар он вақт ҳам вақт меёбад, ҳам ба худаш, барои тандурустиш ҳам ба қувват мешавад, хобашам баревақт шаб боли бистари хоб баромада хобаш мебара. ҳамчунин аҳони хавлӣ кардигеш, иморат кардигеш, хизматҳои кардигеш, худохат роҳаташа дида ба сояи фарзандон мешина. метавон ки дӯстони азизам, фарзанди исроил шуда арӯи фармони туротину ҳақдӯшо чун фарзанди исроил зиндагонӣ ба сар бариму рӯзои некӣ ва хурсандӣ бинем. омин.